дандонҳои шумо зард шудааст чӣ тавр сафед кардани онро намедонед? имрӯз як усули оддитарини сафед кардани дандонро ба шумо нишон медиҳем. баъзан бо сабабҳои гуногун дандонҳои мо зард шуда даҳони моро бадбӯй мекунад ва ба дараҷае оварда мерасонад ки ҳангоми бо кисе сухан гуфтан ҳамнишини худро нороҳат месозем. чизе ки барои сафед кардани дандон ба мо лозим аст перекс водородаи 3%, сода ва лимон. ним қошуқча перекс водородаро бо ним қошуқча сода омехта мекунем. баъдан 5 чакра оби лимӯро ба он ҳамроҳ мекунем. бо маҳлули тайёр кардаамон каме аз хамираи дандоншӯӣ илова карда бо он дандонҳои худро мешӯем. бояд гуфт ки ин амалро ба муддати 1 моҳ баъд аз истеъмол кардани хӯрок анҷом додан лозим аст. ногуфта намонад ки баъд аз анҷом додани ин амал нӯшидани оби хунук ва чойи нисбатан гарм ба муддати 1 соат тамоман мумкин нест. баъд аз натиҷа додани ин кор танҳо бо хамираи дандоншӯӣ оддӣ шустан лозим асту халос ва дандонҳои шумо ҳамин хел сафед боқӣ мемонад. тӯли ин вақт бо шумо ман будам Акбар. бо канали Аҷоиб ТВ обуна шавед, зеро наворҳои ҷолибу диданӣ дар пеш аст. то дидори оянда, хайр.